раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ғолибони олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалиро қадршиносӣ намуд. Раиси вилоят дар толори хурди Кохи Рӯйдагӣ бо ғолибони олимпиадаҳо мулоқоти ошкоро намуда, дастоварди онҳоро дар соли хониши 2021-2022 назаррас арзёбӣ намуд. Вай таъкид кард, ки имрӯзҳо барои таҳсил ва илмомӯзии насли наврас тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. Ҷавононро танҳо зарур аст, ки аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда, ҷиҳати иштирок дар озмуни олимпиадаҳои вилояти ҷумҳуриявӣ و بیرون از آن پیش صف باشند. ما در نتیجه زحمت اهل معارف و مناسبت جدی و ایجادکارانه آنها خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانی عمومی ولایت‌سو در المپیاد و آزمون‌های جمهوری و بین‌المللی فعالانه اشتراک کرده صاحب مقام و جایزه‌های افتخاری می‌گردند. дар маросими қадршиносии ғолибони олимпиадаҳо вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Раҳим ҳамроҳ иштирок намуда, хонандагони фаъоли вилоятро бо ин дастовардашон табрик намуд. Иттилоъ дода шуд, ки соли таҳсили 2021-2022 672 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии вилоят дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва 67 нафар дар олимпиадаҳои байналмилалии фаннӣ сазовори ҷойҳои ифтихорӣ ва ҷоизаҳо гардиданд. Барои ноил шудан ба ин дастоварди хонандагон раиси вилоят саҳми беш аз 20 нафар омӯзгорони ҷавону навоварро назаррас арзёбӣ намуд. Он таваҷҷӯҳе ки имрӯз аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби асосдори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомали Раҳмон нисбати соҳаи маориф дода шуда истодааст, бозам дар оянда ҷомеаи амали хубтаре мекушад. имрӯз мо шоҳиди он ҳастем, ки аз ҷониби раиси вилояти суғд محترم رئیس ولایت سوخت نسبتی صححه معارف دقت جدی داشته است. امروز در ولایت مشورت آگوستی برگزار می‌گردد و چون آنها در چنین روزها بیشتر توجه به نفرانی کرده می‌شوند که در مدت سال تحصیل یک فعالیت نیک را کرده باشند. раиси вилоят ғолибони олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалиро бо мукофотпулии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии суғд дар ҳаҷми аз 1000 то 5000 сомонӣ қадрдонӣ намуд. таъкид гардид, ки иқдоми мазкур барои ҳавасмандии хонандагони фаъол амалӣ карда мешавад, зеро дастоварди онҳо намуна барои аҳли маорифчиён ва муаррификунандии вилояти суғд дар сатҳи ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. ҳамчунин дар ин рӯз собиқадарони соҳаи маориф низ бо тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии суғд қадрдонӣ шуданд. раиси вилоятии суғд саҳми онҳоро дар пешрафти соҳа ва тарбияи насли наврас хеле назаррас арзёбӣ кард. аз ин рӯз собиқадарони маориф ҳамеша зери таваҷҷӯҳи давлату ҳукумат ва хусусан мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятии суғд қарор доранд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи Иттилоотии Хабар.